Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom DJ. Айни замон дар цирк қарор дорем. Дар ин ҷо худи цирк ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Профсоюз. Дар ин ҷо SSB ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Текстил. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин блок ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. даруни бино мебошад дӯстони азиз. Дар ин ҷо ҷои якум ва ҷои дуюм лифт ва мана ҳамин хонаи фурӯши имрӯзамон мебошад. Ду хонага бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 14 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум, дуюм ҳуҷра ва дар ин ҷо бошад ошхона. аз ошхона шурӯъ мекунем. бино аз 16 ошёна иборат мебошад. аллакай бардоштагиан каме корҳои таъмирӣ мондагӣ ва дар ин ҷо теғзона, яъне ҷои кондитсионер. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар дуюм ҳуҷраям теғзона, яъне ҷои кондитсионер ҳаст. хона дар назди цирк ҷойгир аст. бениҳоят минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. ду хонага 73 метри квадратӣ. масоҳати хона калон аст. метавонед ҳатто ба се хонагаам табдил диҳед, чунки масоҳати хона калон мебошад. нархи хона 440 000 сомонӣ, 40 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ду хонага 73 метри квадратӣ дар 14 ошёнаи бинои новостройка. 440 000 сомонӣ, 40 000 доллар. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.